Салом алейкум, бародарони азиз. Имрӯз 25 майи соли 2025 мана як гурӯҳ истироҳаткунандагои осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ кӯли Искандаркӯл рафта истодаанд. Мана ин ҷойи водопад охо мекунандагӣ ҷо. Мана инҷа мардуми зиёд аз Душанбе гирди атрофам омодагӣ ҳастанд барои сайру сайёҳату саломатӣ барқарор кардан. Мана кисе ки дидагӣ набошад, водопад яъне об аз баландӣ хеле зиёд поёнбо ҷорӣ мешавад. ҳозир мебинем. Мана табиати зебо. шаршари оби дарьё. Мана инҷа дарахтҳои гуногун, аз он ҷумла зирк, зилол, барбарис. Инҷа хок, кӯли хок. Мана инҷа роба, ров ё ферула. табиат мекунад моро табобат. ассалому алейкум духтарони. Шумо аз куҷо? мо аз Душанбе. Ман доктор Тоҳирӣ. Шунидагӣ ё не? Не. Ана YouTube канал доред, доктор Тоҳирӣ, қаҳрамони халқи Догистон аз Тоҷикистон шинос мешед. Институт мехонед то ё куҷо ба? Кадом донишгоҳ? Миллӣ. Миллӣ. Ман 4 бор лексия хондагӣ, 50 китоб нависидагӣ. Ана донишҷӯе ки факултети тиббӣ ба. Ман журналист будам. Аз журналистову дарои пеш ман дарс додагӣ худам. Тиб ва журналистика гуфта. Дар ҷазира. Ана китоби об аз тилло қимат гуфти ман китоб нависондагӣ. Шумо китоби беҳтарин хондагиатон оянда ёбед хонед библиотекаи миллӣ университет ба ҳаст. Ана ин эфедра ҳозир группи наркотиков дохил мешавад. Пештар ина ҷавоварӣ карда ба Чимкент заводи дорубарорӣ мефиристонанд. Дар онҷо аз инҷа дорои эфедрин тайёр мекунанд. Ана шапаракҳои зиёд. дар инҷо қисми якуми филми мо ба охир мерасад. ҳозир бо қисми дуюм баҳс сар мекунем.